сокинони тоҷикистон намоишгоҳи фаровардаҳои саноеи узбекистон дар душанберо ба хушӣ истиқбол карданд. шумораи бинандаҳо дар ин намоишгоҳ фавқулода зиёд ба мушоҳида мерасид. аксарият маҳз ба хотири дарёфти маҳсулоти арзон ва босифати узбекӣ сар ба ин намоишгоҳ зада буданд. дар ин намоишгоҳ омадем тамошо кунем, кани бинем, кани ин давлата чӣ навигариҳошона тамошо кунем. дар намоишгоҳи маҳсулоти саноии узбекистон шурӯъ аз маҳсулоти саноати сабук то мошинолоту тавлидоти саноати вазнини мошинсозӣ ба намоиш гузошта шуда буд. харидорон бештар ба сифати маҳсулоти корхонаҳои тавлидотии Узбекистон таваҷҷӯҳ доштанд. Конечно, удивляет все, что было здесь представлено. албатта барои ман ҷои тааҷҷуб аст ки маҳсулоти соҳаҳои дорусозӣ, фановарӣ, саноати сабук ва вазнин ки ба намоиш гузошта шуда буд, сифаташон ба нархашон мувофиқ буд. Цены соответствуют своему качеству производителя. мардуми Узбекистон фарҳанги ғании ҳунарҳои мардумӣ ва дастӣ доранд ки намунае аз он маҳсулот дар намоишгоҳ ба маъраз гузошта шуда буд. тамошобинон ҳам ба хотири ошноии бештар ба ин ҳунарҳои мардумии Узбекистон намунаҳое мехариданд. албатта санъати Ӯзбекистон нисбати мо хела акун инҷа ҷои аш нест, пешрафтагӣ аст. мо бояд дида омӯзем, якдигар қатъи равӣ биё кунем, ҳамин санъати ина мо ҳам ёд гирем. тоҷирони узбек мегӯянд сокинони тоҷикистон ба молу маҳсулоти онҳо таваҷҷӯҳи хос зоҳир мекунанд. махсусан маҳсулоти ширкатҳои тавлиди мошинолот ва фановариҳои бахши кишоварзӣ барои мардуми тоҷикистон чандон нав набудааст. қаблан мо ба кишоварзони тоҷикистон қарордодҳои зиёд доштем. яъне фермерҳои тоҷик ба техникаи кишоварзӣ мо хеле хуб ошноӣ доранд. ман боварӣ дорам ки намоишгоҳи мазкур боиси афзоиши фурӯши маҳсулоти мо ва табодули молу коло мешавад. дар намоишгоҳ маҳсулоти беш аз 100 корхонаи Узбекистон дар маъраз қарор дошт. ин ширкатҳои кишвари ҳамсоя 60 намуди техника, маводи сохтмонӣ, маҳсулоти электротехникӣ, кимиё ва нуриҳои минералӣ, фарматсевтӣ, саноати хӯрокворӣ, саноати сабук, чарм, мебел, полиграфиро ба намоиш гузошта буданд. ин дуввумин намоишгоҳи фаровардаҳои саноии Узбекистон дар як соли ахир дар Тоҷикистон аст, ки дар чаҳорчӯби сафари давлатии Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳури Узбекистон баргузор мешавад.